раёсати ҷумҳурии Тоҷикистон дар созмони ҳамкории Шанхай мувофиқ ба санадҳои асосии созмон амалӣ шуда ба татбиқи пайдарпайи шартномаҳои байналмилалӣ, қарорҳо ва ҳуҷҷатҳои барномавии қабулшуда ва мувофиқаҳое ки дар санадҳои ниҳоии ҷаласаҳои шӯрои сарони давлатҳо ва шӯрои сарони ҳукуматҳо, сарвазирони давлатҳои аъзои созмони ҳамкории Шанхай бо мақсади рушди ба тадриҷи созмон дарҷ шудаанд равона гардидааст. созмони ҳамкории Шанхай созмони байнидавлатиест ки барои ҳамкориҳои чандҷонибаи амниятӣ дар соли 2001 тавассути сарони кишварҳои Тоҷикистон, Россия, Қазоқистон, Қирғизистон, Чин ва Ӯзбекистон таъсис ёфтааст. созмони ҳамкории Шанхай дар ҳақиқат таркиби нави панҷгонаи Шанхай аст ки соли 1996 асос гузошта шуда буд, вале номи он пас аз узвивияти Ӯзбекистон ба созмони ҳамкории Шанхай тағйир дода шуд. нақши ин созмон аз замони таъсис то кунун дар минтақа афзоиш ёфтааст. раёсат дар ин созмонро дар соли равон ҷумҳурии Тоҷикистон ба уҳда дорад ва барои дар сатҳи баланд доир гардани чорабиниҳои вобаста ба он дар кишвар корҳои мушаххас ба анҷом расонида шудааст. бояд зикр кард ки 10 ноябри соли 2020 ҷумҳурии Тоҷикистон раёсат дар созмони ҳамкории Шанхайро аз Федератсияи Россия қабул кард. раёсати кишвар ба 20-солагии таъсис ёфтани созмон рост меояд. ҷумҳурии Тоҷикистон ки яке аз давлатҳои таъсисдиҳанда ва иштирокчии фаъоли созмони ҳамкории Шанхай мебошад, дар шӯрои сарони давлатҳо солҳои 2008 ва 2014 ва шӯрои сарони ҳукуматҳои давлатҳои аъзои созмони ҳамкории Шанхай солҳои 2006, 2010, 2018 раёсатро ба уҳда дошт. дар ин робита ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ҷиҳати омодагӣ ва баргузории нишасти ҷашнии созмони ҳамкории Шанхай дар душанбе таҳти роҳбарии сарвазири мамлакат кумитаи тадорукотӣ таъсис додааст ки он ҳоло фаъолияти назаррас дорад. дар доираи омодагиҳо барои дар сатҳи баланд баргузор кардани ҷаласаҳои созмони ҳамкории Шанхай ва чорабинии ҷашни 20-солагии таъсисёбии созмон 8 октябри соли 2020 аз ҷониби пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон консепсияи раёсати ҷумҳурии Тоҷикистон дар созмони ҳамкории Шанхай дар солҳои 2020-2021 тасдиқ гардид. тибқи консепсияи нақшаи чорабиниҳои асосӣ ва нақшаи чорабиниҳои дохилидавлатӣ таҳия шуданд ки зиёда аз 100 чорабиниро дар бар мегирад. баргузории аксари он чорабиниҳо дар Тоҷикистон ба нақша гирифта шудааст. раёсати Тоҷикистон дар созмони ҳамкории Шанхай ба усулҳои баробарӣ, давомат, ҳусни тафоҳум ва эҳтироми фикрии ҳар давлати узви созмони ҳамкории Шанхай асос ёфтааст. Иброҳими Неъмат, Суҳроб Назарзода, шаҳри Душанбе, Хабар.